радио дар замони муосир яке аз воситаҳои фарогирӣ расонидани иттилоот ба ҷомеа эътироф гардида, дар инъикоси воқеаи рӯзгор, рушди давлатдорӣ, тавзеъи ҷаҳонбинии мардум, пойдории аломат ва дӯстию рафоқат нақши муассир дорад. ба ин хотир дар тамоми ҷаҳон рӯзи радио таҷлил карда мешавад. имрӯз 13 феврал рӯзи ҷаҳонии радио ҷашн гирифта мешавад. заминаи пайдоиши ин ид маҳз дар ҳамин рӯз соли 2011 зимни баргузории конфронси 36 генералии ЮНЕСКО ба миён омад. радиои шаҳри ман низ 24 соат шунавандаҳоро бо барномаҳои рангин, бо иттилои наву тоза, бо пахши сурудҳои беҳтарин хушҳол мегардонад. барномаҳои фарҳангию фароғатӣ дорад ва дар як ҳафта як бор барномаи шаҳри ман дар шаҳри ман ки фарогирии мавзӯъҳои гуногун дар бораи ҷашну анъанаҳои миллии тоҷикон аст, пахш карда мешавад рӯи эфир. ҳоло дар шаҳри хуҷанд якчанд радиоҳо бо маром фаъолият бурда истодаанд ки яке аз онҳо радиои шаҳри ман дар мавҷи 97.7 FM шабонарӯз пахш мешавад. радиои шаҳри ман бо барномаҳои шаҳри ман дар шаҳри ман, барномаи иттилоотии ахбор тарона дар роҳ ва боз дигар барномаҳояш мухлисони зиёдро доро мебошад. беҳрӯзҷон аз шаҳри хуҷанд, беҳтарин саломат бошед. хуб беҳрӯзҷон, шумо ронанда ҳастед? хуб хоҳиш мекардам як маротиба сигнали автомошинаро пахш мекардед. беҳтарин, анин қарсакҳои баланд барои шумо. тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид, дар кишвари мо ҳамасола 7 май рӯзи радио ва кормандони соҳаи алоқа таҷлил карда мешавад. радио воситаи беҳтарини расонидани иттилоот ба шунавандагон мебошад. он ба ҳама дастрас буда, дар замони ҳозира тариқи телефони мобилӣ, компютер, планшет ва интернет ҳар як нафар метавонад ба таври васеъ аз он истифода барад. тариқи радио мардум метавонанд ба ҳамдигар паём расонида, суруду мусиқиҳои дилхоҳи худро дастрас кунанд.